салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако, мо қарор дорем дар мағозаи шарфҳои Дубайст ки дар бозори Корвон якум блок ёдем. Якум блок дуюм дарвоза хати мешавад. Магазини си духтаро нигоҳ кунед, шарфҳои аҷоибот хушро бо нархушон мегуфтем. 130 сомон. Ё 130 сомон. Духтарако нигоҳ кунед, 130 сомон шарфҳошон аҷоибот фасон. Инош чи? 130. Боз органзои хушро дорад духтаро, аллакай ман худмам харидорӣ кардам. 120 сомон маечни духтаро. Мебинед шарфҳошон хушро гиша. Ҳама Дубайст ки духтаро, ягонта шарфи Узбекистон безебон надоранд духтарако. Силоғаро фаҳмадам, сайт инстаграми доранд. Мемонам бидурен духтаро, подписатсияро фаромӯш накунед. ҳама шарфҳош хушро бурamo органзоро нишон тиҳен. Даҷа вибр духтаро беҳадди бадкалон. Ина духтарако ё чанд дидан? 70 сомон духтаро шарфафон. Хулоса даҷа вибр беҳадди бадкалонай. Бо касе харидорай марҳамат, рақамҳои савдогар дар рӯи экран нависед.